Пойдем. Пошли туда, туда. Джоджо мебель. Класс. Мега мама класс. Класс. Chiqamada stoli safed meqolaydi xtaro. میفورم که همه چیزی خونه سفید باشه، کухниш سفید باشه، سویتلی. Чего вообще мара джанг микро? Дайчка джанг на микро, пойдем. Где? Джама барит детский стул. Мы только не трогать. Стул, куда барит, куда ком? Можно еще не трогать. А то сломается, нельзя трогать. Чего вообще мара джанг микни? Ой, акаш мега кин чаканаша. Нельзя трогать. Джаммакна. Чего вообще мара джанг кадисти? Да, нельзя трогать. Болода кухня хаста. Кухня гарнитура. Куда нет? این стол 18,000 زیاد ده 18,170 روبه. این стол ایش 29,900. نه حالا های کوخ کایلاس کتا های که دای خودش کایلاس کشته اینجا جوی میبیله هم خم گلوی بالا ما دماغ پرشید که 2,500 زیاده جوی میبیل اینی گلو را گفتم دخترو در اینترنت دیدم گفتم چانسم باشه گلو искусственное که به حد خشرود در بالکن برای بالکن گفتم 2,000 زیاد ای 2,500 زیاده رفتیم کجا رفتی؟ امال جون دویدنش چقدر هوای خوش رو کرده عجیب ماشین او تا میره و اسقاطی نه ماشین ترسید خیروش که اسقاطی میویه اینجا بینه چقدر دومی خوش روی همینجا در دوم استودیا هستن هر ماهش 35,000 دوم استودیا همش در درونه کو ما ایده هکایه که دومینه که سوختگیان برای هم نرخش قیمت کدگیان детский площадка бурдум шона мегум бозӣ кунем мега не бозӣ намекунем магазин барамона ана иҷарабине ра бигем сини болу ҳай давидестиян хайра дай кайласка фурмода нагани қинтара кай буромада ин тараф сини поёна
های چی خیر؟ بفره نشدی؟ نه نشی رفتیم دویدیم دوست прогулка каде домора бинед навай мумкин ягум одам оё зиндагӣ мекунанд ё ки не поёнаш магазино буда аренда навистагиеку аренда метиён я кофе ҷои кофе балконошона бинӣ қакя исиқати биё овардам шуна бозӣ накардан мегӯянд ки детский площадка мерем баъд мебуроришона ва мегӯянд мо бозӣ намекунем моро магазин бароншона ку чӣ мегиранд ана ин тараф шабинен духтаро поёнай поён мефурӯӣ медаванд стоп медаванд авҷо местанд сини поёнай иёда мефура нигоҳ кунед иёро буромаданаш намефура қаҳмаҷонда а фуромаданаш интересно шуна медаванд кактус это что Это такс. мега это кактус это что магазин омадем дур омадем Что есть всего? Спичка. магазин медрӯем мегӯям аша бигирам бихарам биё крафтем бо ҷоша бинем духтарои фигуркуора бинед чӣ хушрӯй аҷиб 199 сом дай 200 сом амро мегири хабиги эмали чӣ гирифтӣ Кафиткам. чупа-чупс это вредно хамай дак шабиги маленький шабиги хабиги агане рафтем уҷо рафтем кофе мегирам Tamam. не ёзи не приправа гирака бинен чӣ хушрӯй сета дура 99 рубл биден духтаро шишагиай мехарам озёхи шишагиай аҷоиб хушрӯ инаишам ҳастай 199 сом духтаро мо ай магазин буромадем қати бачаҷоно рафтестем даромадем чӣ гирифтем кофе гирифтам ман барои худам кофе гирифтам кӯдакода чипс гирифтем чупа-чупс гирифтан хеле қанда гирифтан бигем буромадем мегӯм детский площадка мерем мегӯянд намерем бозӣ намекунем ҳозир шояд магазин медурам я дукор дорам агар бинам чизе дар кори мо оварда бошанд мегирам агар наоварда бошанд хона мерем ягон хӯрок мепазам барои бека намехед духтаро имрӯза влог бо ман бошед гуфтанӣ будам ки духтаро агар ягон савол дошта бошед саволотуна нависен духтаро агар ҷавоб дода тонам ҷавоб метиҳам ҷавоб дода натонам ҳечи намехед духтаро духтаро мо айберо иҷа омада будем аллакай мода бегаҳ шида буд фикр кардам ки чӣ хӯрок пазам барои бегаҳ баъд дар ёдам омад ки биёй ягум намуд манто мепазам духтаро
чанд қабл дар фикрам буд ки дрожжавои манту мепазам бо дрожжа. Баъд духтаро ма камтар бигем хамирша гирифтам. Дар хамираш бигем чӣ андохтам? камтар оби шира гарм, намак ҳамроҳ кардам, камтар равған ҳамроҳ кардам бигем. Тухм ҳамроҳ намекунем. Ма тухм ҳамроҳ накардам. Духтаро пешакӣ мегӯм ки ма якум бор тайёр кардистам. Бигем мантуе ки хамираш бо дрожжа боша. Баъд дрожжа ҳамроҳ кардем. Орд бигем хамирмона бигем шӯридем. Баъд мондум хамирма дар бигем духовкара дар як мондум тезда бигем хамирима расид духтаро. Барои чӣ ки мо айберо омадем, чӣ хел ки гуфтам духтаро, дина ма видео партофта будам, давоми ҳамун видео ай. Барои чӣ ки видеои ма дуру дароз шавуд, монтаж карда нашид духтаро. Барои ҳам ду тақсимш кардам. Бигем ки дар духовка мондум, хамири ма тез расид, бигем ба анамихе кулчачо тақсимш кардам. Болош камтари дигар равған кардам, пӯшондум, рӯ гирифт. Баъд фаршмам тайёр кардам. Дар фарш гӯшт, чизе ки шумо хоҳед, ки ё ки картошка мекунед, ё ки капуст қатӣ мекунед, ҳар кас ҳар хел мекунад. Гӯшту пиёзу бигем мурч, зира дошта бошем, ё зира камтари дигар бо равған ҳамроҳ мекунед, намакша соз мекунед. Ба ҳамин бигем ки фаршмонам тайёр меша. Баъд гирифтам духтаро, намехе кам кам бигем тинукш кардам, мантура намехе печондам. Бовар кунед духтаро, ма якум бор кардистам. Беҳад печонданаш бигем барои ма қин тофт. Бигем ки хушрӯ печонда натонистам, хай чӣ намекунад. Якум борай. Баъд бигем ки инаи охиронша ма аввал фикр кардам ки ма видео кардистам, мебинам ки бигем сёнка накардам, камера накардам духтаро. Бигем ки аввалда беҳад мада қин тоф, некем охирон гишта, баъд бигем ки дастат худашам хе меравад, тоб додаан мегирӣ. Инамихе духтаро мебинед чӣ хеле ки инамихе мондум, гирдоша кам кам тунук мекунем. Бигем гирдоша кам кам тунук мекунем. Баъд анамихе бигем бо ҳам часпонда тоб метиҳем. Бигем ки баъд дастон рост меша. Иҷа ҳамаша печонда гирифтам духтаро, нисша дусеташа дига хел кардам. Бигем ки баъд листмона бигем антушникмона равған кардам такша. Айма антушникам майдаҳакай духтаро. Сета чорта ба фикрам ки сета чорта лист шид. Инамхе дур мемонем ки барои чӣ ки дрожжа қатия дам мекуна. Беҳад дам мекуна. Мондум бояд 35 минута моне. 35 минута мепазад, не ки ма 40 минут мондум духтаро. Бигем 40 минута мантуи мо тайёр шид. Бигем 40-45 минута монем тайёр меша духтаро. Мондум тайёр шид. Иҷа бигем мантуро бигем бардоштистам. духтаро, агар ягон та тайёр карда боше, ҳатман фикротона нависе ки мантуи бо дрожжа шумода маҳқул шид ё ин ки не. Ман мехостам алафӣ кунам, некем афсӯс бояд алафӣ кунӣ кӯи мантура. Афсӯс ки дар иҷа ман намедонам алафша куҷо мегиранд, чӣ хеле алаф медозанд. Дар дигар видео дидам дар онша ба ҳар намуд фарш тайёр мекунанд, ё ахелш ба алаф мекунанд, ҳар намуд бигем да духтаро. ҳатман нависен ки шуморам тайёр мекунед, кадом намуд дар оншда чӣ хел фарш меандозед духтаро. Бигем ки мантуои ма хавқа омадам накарду, қахшурам нашида, не ки ҳами қомадаи даст мед якум борда. Чӣ гуфтанем духтаро, намехе бигем вичам қаха нахшуро омадай на безебха духтаро, ҳатман фикротон нависа. Иҷа ма чака гирифтам, сметана ва камтари дига бигем чӣ гирифтам, салат гирифтам. Ба ҳамин бигем мантуи хӯроки бегаи мо тайёр шид. Маззаш беҳад бамазза духтаро. ҳатман нависед, ба ман маҳқул шид, бо тайёр мекунам. Дар ҳамин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонам. То видеои оянда дар паноҳи Худои меҳрубон бошед.